Имрӯзаи мо аз предмети фарҳангшиносӣ тибқи барномаи таълимии дарс дар мавзӯи сеюм, яъне унсурҳои асосии фарҳанг аст. Чуноне ки дар дарсҳои қабли мо қайд намуда будем, президенти кишвар, пешвои миллат Имомалӣ Раҳмон ҳанӯз дар нахуствохӯрии худ бо зиёиён таҳти унвони «Фарҳанг ҳастии миллат аст» қайд намуданд, ки фарҳанг ба назари ман оинаест, ки дар он тамоми паҳлӯҳои зиндагӣ акс меёбад ва ин мизони дақиқу беминнат сатҳи сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва доираи маърифати зеҳнии ҷомеаро дар ҳар давру замон ифода намуда, саҳми ҳар як халқу миллатро дар рушди тамаддуни башар муайян месозад. Ба ҳамин хотир, вақте ки мо суханро дар атрофи фарҳанг мекунем ва ҳатто дарси гузашта ман аз таърифи Лоренс овардам ва қайд намудам, ки Лоренс мегӯяд, ки фарҳанг ё ки маданият рафтору кирдори ба қоидаву қонун даровардашудаи инсон аст, ки дар он арзишҳои нодиртарини фаъолияти ҷисмониву маънавии инсон ифода меёбад. Пас вақте ки фарҳанг ва ё маданият ифодагари рафтору кирдори арзишмандтарини инсон аст, саволе ба вуҷуд меояд, ки оё он дар ҳаво муаллақ аст ва ё ин ки пойдеворе ё унсуре ё таркибе онро нигоҳ медорад, ё ин ки ба таври дигар гӯем, унсур. Пас унсур чист? Пеш аз он ки ба шарҳу тавзеҳи унсурҳои асосии фарҳанг назар кунем, мо бояд ки қаблан донем, ки худ унсур чист. Яъне унсур паҳлӯҳои эҷодии фаъолияти инсон аст, ки инсоният дар тӯли таърих баҳри қонеъ кардани талаботҳои маънавии хеш офаридааст. Пас дар шарҳу тавзеҳи унсурҳои асосии фарҳанг мо имрӯз дар доираи асоситарин унсурҳое сухан мекунем, ки он бар пояи асосии фарҳангро ташкил медиҳад. Масалан, забон, хату алифбо, асотир, дин, анъана, урфу одат ва маросим, санъат. Ин панҷ унсури асосии фарҳанг аст. Вақте ки сухан дар атрофи аввалин унсури асосии фарҳанг меравад, забон, бояд як чизи аз ҳама муҳимро мо бояд қайд намоем, ки забон пеш аз ҳама яке аз муҳимтарин унсурҳои фарҳанг аст ва дар ташаккули ҳаёти инсон нақши меҳварӣ дорад ва дар фалсафа чун ифодаи рамзи падидаву воқеаҳо ва мавҷудияти ашё дар шуури инсон дониста мешавад. Пас забон чист? Воқеан, забон ифодаи рамзиву шартӣ ва ҳатмии мавҷудияти фикр дар тафаккури инсон аст. Ва рисолати фарҳангии забон дар чӣ ифода меёбад? Вақте ки мо ҳамчун унсури фарҳанг баррасӣ мекунем, бояд ки рисолати фарҳангии забонро қайд намоем, ки рисолати фарҳангии забон дар он ифода меёбад, ки моҳиятан забон дар иҷрои ду вазифаи ба ҳам алоқаманд ва ниҳоят муҳим ифода меёбад. Яъне моҳияти забонро мо дар иҷрои ин ду вазифа метавонем ифода намоем. Якум ин ки забон воситаи муошират аст, дигар ин ки забон олоти тафаккур аст. Воситаи муошират будани забон барои шумо фаҳмотар аст, ки забон воситаи гуфтугӯи байни одамон аст, валекин олоти тафаккур будани забон дар он ифода меёбад, ки воқеан ҳар чизе, ки дар тафаккури инсон вуҷуд дорад, василаи асосии воқеият пайдо карданаш забон аст. Ба ин хотир мо дар таъриф гуфтем, ки забон ифодаи рамзиву шартӣ ва ҳатмии мавҷудияти фикр дар тафаккури инсон аст. Ва ин ҷо пеш аз ҳама нақши забон дар рушди фарҳанг ва он падидаҳое, ки воқеан таърихи ҳар як халқу миллатро бевосита ба доштани забони миллиашон пайванд мегардонад ва он дастовардҳое, ки забон то ба имрӯз ҳамчун рисолатдиҳандаи ё ин ки ирсолкунандаи арзишҳои фарҳангӣ то ба мо оварда расондааст ва ё ин ки мавқеу мартабаи забон дар рушди фарҳанги миллӣ, таъқидҳои бешумори президенти кишвар дар баромадҳои худ ва пеш аз ҳама ба ҷавонони имрӯз тарғиб намудани омӯзиши забонҳо ва хусус хуб донистани забони модарӣ ва ҳамзамон донистани забонҳои хориҷӣ яке аз падидаҳоест, ки дар ҷаҳони муосир воқеан бори дигар исбот менамояд, ки забондонӣ ин воқеан ҷаҳондонӣ аст ва бо ҷаҳон дар иртибот будан аст. Хуб, унсури дигари фарҳанг хат аст. Воқеан хат яке аз дастовардҳои муҳимтарини инсон буда, аввалан роҳи васеъеро барои забон кушод ва баъдан василаи асосӣ аз насл ба насл интиқол додани арзишҳои фарҳангӣ гардид. Ва воқеан хат чист? Пеш аз он ки мо ба шарҳу тавзеҳи он назар кунем, аввал бояд ки таърифи онро дода тавонем. Ва хат ин низоми аломатҳоест, ки ба воситаи тасвир ва нақшунигорҳо ҷаҳонбинию ҷаҳонфаҳмии одамонро инъикос намуда, хабареро ба фосилае мерасонад. Пас назар кунед, ки рисолати хат пеш аз ҳама дар танҳо инъикос намудани ҷаҳонбинию ҷаҳонфаҳмии одамон нест, балки василаи асосӣ аз насл ба насл интиқол додани арзишҳои фарҳангӣ аст. Ва дар ин ҷо мо шаклҳо ва ин ки намудҳои гуногуни хатро дар шакли тезис оварда шарҳ додаем, ки бевосита, масалан, якум ин фразограмма, фраза яъне ҷумла, графия менависад, яъне аломатҳо аслан ба ки тааллуқ доштани ашёро ифода мекунад. Дуюм, логограмма, логос яъне калима. Хати логограмма ё калимавӣ дар асоси хати фразограмма ба вуҷуд омадааст, ки бо пайдоиши ҷамъияти ғуломдорӣ ва давлат алоқаманд аст, зеро давлат дар ҳукмронӣ ба навиштани фармонҳо, ҳисобу китоби хоҷагӣ ва монанди онҳо ниёзманд аст ва ба мисли хатҳои мисриву шумерӣ ин хатҳо маъмулу машҳуранд. Сеюм, силлабограмма, яъне силлабос ҳиҷо. Хати силлабограмма ё ҳиҷоӣ дар натиҷаи ба сатҳи баландтарини тамаддун расидани инсоният ва мардумро комилан қонеъ карда натавонистани хати калимавӣ ба вуҷуд омада, дар даврони ибтидоӣ, яъне ҷамъияти феодалӣ, доираи истифодабарии он вусъат ёфтааст. Ва чорум бошад фонограмма. Ин шакли хатест, ки яъне ба гурӯҳҳои консонантӣ, яъне овозӣ ва ки вокалӣ, овозӣ ҷудо мешавад. Ба гурӯҳи аввал хатҳое шомил мешавад, ки танҳо овозҳои ҳамсадоро ифода мекунанд. Аксари алифбоҳои қадима садонок надоштанд ва фақат ҳамсадоҳо бо аломатҳо ишора мешаванд, ки ин пеш аз ҳама дар мисоли хатҳои оромӣ, юнонӣ ва ғайра дида мешавад. Ва рисолати дигари хат дар он аст, ки воқеан хат моро имрӯз бо ашъори ниёгонамон шинос менамояд ва танҳо ба василаи хат он ашъори ниёгон аз насл ба насл чандин аср гузашта ба мо омада расидааст. Алифбо бошад шакли мукаммалтарини хат аст ва аслан дар адабиётҳо бештар омадааст, ки ихтирои мардуми Финикия аст ва шакли мукаммалтарини хат аст. Ва сеюм унсури асосии фарҳанг, хуб, асотир аст. Воқеан шояд саволе пайдо шавад, ки асотир, яъне шакли танҳояш устура, маънояш афсона ва ё ин ки бофтаи хаёлӣ, ва худ асотир чист ва чаро, агар назар кунем, он яке аз шаклҳои шуури ҷамъиятӣ аст ва чаро яке аз унсурҳои асосии фарҳанг дониста шудааст? Асотир, барои шарҳу тавзеҳи асотир ва таърифи асотирро додан, як бори дигар таърифи хатро ҳам мо бояд ба ёд биёрем. Барои чӣ? Он хотире ки асотир асоси тахаюлӣ дошта, дар либоси ривояту қисса ва гуфторҳо ҷаҳонбинию ҷаҳонфаҳмии одамони ибтидоиро доири табиат, ҷамъият ва шахсият ифода мекунад. Мо дар таърифи хат гуфтем, ки хат он низоми аломатҳоест, ки ҷаҳонбинию ҷаҳонфаҳмии одамонро инъикос менамояд, ин одамонро инъикос менамояд. Вале дар асотир барои чи одамони ибтидоӣ? Ба он хотире ки сатҳ, яъне сатҳ, дараҷаи маърифат дараҷаи маърифат. Ва ифодаи асотир ин ана ҳамон асоси тахайюлотӣ аст, ки дар либоси ривояту қисса ва гуфторҳо ҷаҳонбинию ҷаҳонфаҳмии одамони ибтидоиро доири табиат, ҷамъият ва шахсият ифода мекунад. Фарҳанг ва ё ки маданият рафтору кирдори арзишманди инсонӣ аст. Чаро яке аз пойдеворҳо, яке аз унсурҳо, яке аз таркибҳои асосии фарҳангро устура, афсона, асотир, он чӣ ки ҳозир шумо мегӯед ки асоси хаёлӣ дорад, ташкил додааст. Пеш аз ҳама бо вуҷуди асоси хаёлӣ доштан, асотир роҳу равиши маърифатӣ дорад ва роҳу равиши маърифатии асотир ҳам дар он ифода меёбад, ки дар як давраи муайяни маърифати фарҳангӣ инсоният ба он эҳтиёҷ дорад. Яъне як даврони муайяни кӯдакӣ мо пеш аз ҳама падидаҳои хубу бад, баландию пастӣ, яъне тазодҳои зиндагии хешро дар овони кӯдакӣ аз устура меҷӯем. Ва агар имрӯз ҳам назар кунем, бо гӯш кардани афсона ё ин ки бо тамошои филмҳои тасвирӣ кӯдакони мо дар симои қаҳрамонҳои афсонавӣ идеали худ, яъне намунаи ибрате барои худ меҷӯянд. Ва дар ҳамин радиф, яъне онҳо бо хондани достонҳои Шоҳномаи Фирдавсӣ вақте ки Рустамро тасаввур мекунанд, дар тасвири Рустам мардонагӣ, далерӣ, ватандӯстӣ, ҷавонмардӣ, чунин як хислатҳои некро бо тасвири Рустам ба худ мегиранд. Ва ба ҳамин хотир ин аст роҳу равиши асотир. Ва инҷо вобаста ба мавзӯъ ва моҳияти асотир мо асотирро тасниф намудем бевосита ба чанд навъ. Навъҳое ки асотире ки дар бораи ашё ва ҳодисаҳои табиат ривоят мекунад, инро асотири этиологӣ мегӯянд. Дуюм, дар бораи пайдоиши қавму қабилаҳо ва муборизаву корнамоии онҳо, ин асотири этногонӣ. Сеюм, дар бораи пайдоиши одам, табиатан асотири антропологӣ. Чорум, дар бораи пайдоиши олам, асотири космогонӣ. Панҷум, дар бораи биҳишту дӯзах, охират ва амсоли он, асотири эсхатологӣ, ки воқеан дар шарҳу тавзеҳи ин унсури фарҳанг ки асотир мо бояд ба ҳамон нуқтаи назар афканем, ки бо вуҷуди асоси хаёлӣ доштан асотир роҳу равиши маърифатӣ дорад. Ва донишҷӯёни муҳтарам, аслан дар шарҳу тавзеҳи унсурҳои асосии фарҳанг, ки аслан хеле зиёданд, мо ба ҳамин се унсури фарҳанг дарси имрӯзаи худро ҷамъбаст менамоем ва дар дарсҳои минбаъда ба шарҳу тавзеҳи унсурҳои дигари фарҳанг мегузарем. Ва ҳаминро аз ҳама муҳимтар аз ҳама бояд донем, ки воқеан унсурҳои фарҳанг ин паҳлӯҳои эҷодии инсонанд, ки воқеан инсоният баҳри қонеъ кардани талаботи худ дар давру замони муайяне онро ба вуҷуд овардаасту бевосита мавриди истифода қарор медиҳад ва он сохтори таркибии маърифати фарҳангии ҷомеаро мустаҳкам менамояд. Ва донишҷӯёни муҳтарам, дар ин ҷо қабл аз он ки ба дарсро ҷамъбаст намоем, ба шумо ман рӯйхати адабиётҳоеро тавсия намуда будам дар дарсҳои аввал ва бо истифода аз барномаи таълимӣ ва ҳатто барномаи таълимиам ба шумо пешниҳод намудам, ки дар он ҷо рӯйхати адабиётҳо тавсия карда шудааст. Ва дар рӯйхати адабиётҳо хушбахтона дар солҳои охир китобҳои фарҳангшиносӣ ба забони тоҷикӣ аз ҷониби худи устодони кафедраи таърихи фалсафа ва фалсафаи иҷтимоӣ ва ҳамзамон дар соли 2023 аз ҷониби банда китоби фарҳангшиносӣ бо ҳаммуаллифӣ бо устодони Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат нашр шудааст, ки он китобҳо дар рӯйхати адабиёт тавсия шудааст. Дар шарҳу тавзеҳи мавзӯи имрӯз шумо метавонед такя ба он адабиётҳо кунед. Боқӣ саломат бошед. Агар ягон саволе пайдо шавад дошта бошед, марҳамат, мо ба саволҳои шумо ҷавоб.